салом дӯстон, дастаи Челси дар байни мусалмонҳои ҷаҳон метавонад боз ҳазорон мухлиси дигар пайдо созад. Айни замон дар дастаи шаҳри Лондон намояндаҳои дини мубини ислом хеле зиёданд. Челси талоши онро дорад ки дар байни намояндаҳои ҳамаи динҳо тавозунро нигоҳ дошта тавонаду ба ҳама бо якчашм назар афканад. Барои ҷомеаи мусалмонӣ моҳи шарифи Рамазон наздик шуда истодааст. Дастаи Челси як иқдоми наҷибро пеш гирифтааст. Чӣ иқдом дар охири видео маълумот гирифта метавонед. То охир моро ҳамроҳӣ кунед, албатта бо лайки қиматбои худ аз охирин навигариҳо бохабар мешавед. Дӯстон, чемпионати топ 5 Аврупо дар ҷӯшу хуруш аст ва моро тоб рақобатҳо интизор мебошад. Милон ба меҳмонӣ Удинезе меравад. Барои баромадан ба Лигаи Чемпионон Латсио бо Рома рақобат мебандад. Интер қувваи худро бо Ювентус месанҷад. Бозии муҳими ин ҳафта байни Барселона ва Реал Мадрид хоҳад гузашт. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тамом шудани бозиҳои даври яккашниҳои Лигаи Чемпионҳо маънои онро надоштанд ки мусобиқаҳои аврупоӣ дар ин ҳафта тамом шуданд. Лигаи Аврупо ва Лигаи Конференсияҳо мусобиқаҳои сатҳи қоравӣ ҳастанд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба чанд бозии даври яккашниҳои Лигаи Аврупо. Пеш аз ҳама диққат ба дастаҳои топи Англия Манчестер Юнайтед ва Арсенал ки дар ин мусобиқа иштирок мекунанд равона буд. онҳо бозиҳои якуми худро гуногун ба итмом расонданд. Манчестер Юнайтед натиҷаи хуб дошт, аммо Арсенал бозиро мусовӣ карда буд. аз ин рӯ дар бозиҳои дуввум дастаи Англия нақшаҳои гуногун доштанд. рақиби МЮ дастаи хуби испанӣ Бетис буд. дар натиҷаи ин рақобат МЮ тилисми дастаҳои испаниро дар мусобиқаҳои аврупоӣ шикаст. аз соли 2018 то инҷониб МЮ дар мусобиқаҳои аврупоӣ дар марҳилаҳои гуногун аз дасти испаниҳо ноком мешуд. Тенхаг ин анъанаи бадро нуқта гузошта МЮро ба даври якчорниҳои Лигаи Аврупо баровард. Арсенал бошад дар бозӣ бо Спортинг ноком шуд. ҳардуи бозӣ мусовӣ анҷом ёфтанд. дар пеналтиҳо Португалиё муваффақ шуданд. лаҳзаи ҷолибтарини бозии шаби гузашта ин голи бозигари Спортинг Гонсалвеш дар аз маркази майдон ба дарвозаи Арсенал буд. Жозе Маурино роҳи худро дар Лигаи Аврупо идома медиҳад. ромаи ӯ бо Реал Сосидад бозиро мусовӣ анҷом дод, аммо дар бозии якум ки дасташ 2-0 ғолиб шуда буд ба даври навбатӣ баромад. дастаи дигари иштирокчӣ Байер Ливеркузен шуд ки Ференцваришро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. Юнион Сен-Жилуа сенсатсияи асосии Лигаи Аврупо ҳастанд. онҳо Унион Берлинро дар ду бозӣ бо ҳисоби 6-3 шикаст дода ба марҳилаи якчорниҳоӣ баромаданд. Ювентус бе мушкилӣ Фрайбургро ноком кард. ҳамчунин Севилья ва Фейнордам роҳашонро ба ин марҳила рӯшан карданд. Месси омода аст то ба Барселона баргардад. аз ҳама муҳимтарин омили гузариши ӯ пешниҳоди дастаи каталонӣ хоҳад буд. пешниҳод гуфта ин ҷо маош ва шартҳои он дар назар дошта мешаванд. Лео ки айни замон дар ПСЖ дар як сол 40 миллион кор мекунад, ба камтар розӣ нахоҳад шуд. Барселона бошад дар ҳолати мушкили буҳронӣ қарор дорад. агар Месси воқеан ҳам хоҳиши баргаштан ба Барселонаро дошта бошад, пас аз нуқтаи назари молиявӣ ин футболбоз бояд ба гузаштаҳои зиёд ва пули кам розигиашро бидиҳад. тибқи маълумото завҷаи Месси Антонелла ва фарзандонаш мехоҳанд ба Барселона баргарданд ва зиндагиашонро он ҷо пеш баранд. ғайр аз ин президенти кунунии Барса Жоан Лапорта дар як суҳбати телефонӣ бо Месси аз ӯ узр пурсидааст. ин бахшишпурсиҳо ба хотири ҳамон ҳолате ҳастанд ки Барса Мессиро нигоҳ дошта наметавонист ва ӯ ба ПСЖ рафт. то ҳол қарордади Месси бо ПСЖ тамдид нашудааст ва он тобистони соли ҷорӣ ба анҷом мерасад. дастаҳои зиёд талабгори Лео ҳастанд. пули калонро дар Аврупо ба Месси танҳо ПСЖ ва Ман-Сити дода метавонад. аз ин рӯ дастаҳои арабӣ ва амрикоӣ ки шароити молиявиашон хеле беҳтар аст, бозингари 35 соларо ба сафи худ ҷалб карданӣ ҳастанд. Хосеп Гвардиола мехоҳад хати нимҳимояро қавӣ намояд. ба ӯ бозингари аргентинӣ Маккалистер хеле писанд омадааст. ин футболбоз дар дастаи Брайтон бозӣ мекунад. аслан ӯ номашро дар ҷоми ҷаҳон ба ҳамагон маълум гардонд. гуфта мешавад ки Гвардиола шахсан ба футболбози аргентинӣ занг зада ӯро ба сафи шаҳриё хондааст. худи футболбози аргентинӣ ҳам ният кардааст ки тобистони соли ҷорӣ аз Брайтон равад. ӯ аз шартномаи нави даста ва тамдиди қарордоди кунунӣ даст кашид. бояд гуфт ки Манчестер Сити ягона дастае нест ки ба ин футболбоз мароғ зоҳир кардааст.
ҳамчунин манчестер юнайтед, челси ва ливерпул ҳам метавонад кӯшишҳои худро барои харидории футболбози хатти нимҳимоя бештар созанд. ливерпул ӯро яке аз номзадони асосӣ дар маркази майдон мешуморад. челси бошад ба рафтани мейсон маунт омода мешавад ва ба ҷои ӯ мехоҳад бозингареро орад ки ба премер-лигаи англия шинос бошад. манчестер юнайтед дар сурати нокомӣ бо ҷалби райс таваҷҷӯҳи худро маҳз ба макалистер хоҳад кард. рафиқон, ман канали Utka Gamesро ба шумо тавсия медиҳам, зеро дар он ҷо шумо воқеан ҳам пул кор карда метавонед. дар тамоми чемпионатҳо қариб ҳар рӯз бозӣ мегузарад ва дар канали Utka Games шумо метавонед барои ин бозиҳо прогнозҳои ройгон гиред. аз ин рӯ ба ссилкаи дар описания буда дароед ва ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. собиқ футболбози дастаи манчестер юнайтед Пол Сколс дар ҷараёни яке аз барномаҳои телевизионӣ ба роҳбарияти МЮ пешниҳод кард ки ҳамлагари дастаи Интер Лаутаро Мартинес беҳтарин бозингар барои манчестериҳо хоҳад буд. ман фикр мекунам ки Харри Кейн дар Тоттенхем меистад. бо Дени Леви гуфтушунид кардан хеле мушкил аст. ӯ дар лаҳзаҳои кам ба бозингарони шартномаи дарозмуддат дошта иҷозаи рафтан медиҳад. Осимхен ҳамлагари беҳтарин аст, вале ӯ ҳам ба бозии МЮ мутобиқат намекунад. сабқи ин бозингар бештар ба дастаи Челси рабт дорад. барои системаи бозии Эрик Тен Хаг беҳтарин ҳамлагар Лаутаро Мартинес хоҳад буд, ишора кард Сколс. Лаутаро Мартинес дар ҷоми ҷаҳон бо хатоҳои бузургаш сабабгори мемҳо ва шӯхиҳои зиёд шуд. танҳо пас аз баргаштани футболи клубҳо Лаутаро боз ба сатҳи қаблии худ баргашта пайваста ба задани гол даст меёбад. ӯ гӯё барои бозиҳои бузург ва мусобиқаҳои клубҳо офарида шуда бошад. дар чунин рақобатҳо ӯ худро мисли моҳӣ дар об эҳсос карда ба даста фоидаи зиёд меорад. ҳарду ҳамлагари Интер Лукаку ва Мартинес тобистони соли ҷорӣ метавонанд ба Англия раванд. Лукаку дақиқан ба Челси меравад, чунки арендаи ӯ тамом мешавад. дар варзишгоҳи Стенфорд Бридж ифтори кушод аз ҷониби дастаи Челси баргузор мешавад. чунин иқдом дар натиҷаи суҳбати роҳбарият дар доираи худ ва ҳамчунин бо бозингарон гирифта шуд. яке аз он футболбозоне ки дар бораи ин нақша бо роҳбарияти Челси суҳбат дошт Калиду Кулибалӣ буд. дифогари сенегалӣ ишора кардааст ки чунин амал танҳо ба фоидаи кор хоҳад буд. муносибати намояндаҳои дини ислом бо сатҳи роҳбарикунандаи Челси хеле хуб мешавад. аз тарафи роҳбарияти Челси ин танҳо менеҷменти хуб аст, вале барои мусалмонон ин муҳимияти хусаи худро дорад. дар сатҳи профессионалӣ ҳам футболбозони зиёд рӯза мегиранд. гарчанде ки дар баъзе чемпионатҳо вақти баргузории рақобатҳо ноқулай ҳам бошад, бозингарон кӯшиш мекунанд аз рӯзаи худ ақиб намонанду яке аз фарзҳои асосии динро риоя намоянд. баъзан вақт чунон мешавад ки ифтор ба ҳангоми баргузории бозӣ аст. дар мавсими гузашта ҳатто ҳолате буд ки довар дар вақти бозӣ дар премер-лигаи Англия ба футболбоз иҷоза дод то рӯзаи худро кушояду баъдан бозиро идома дод. аз байни дастаҳои Англия Челси аввалин дастае шуд ки ифтори кушодро дар варзишгоҳи худ расман эълон намуд. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.